салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ ва канали Барса ТЖ. Маросими ҷоизаспории Франс футбол тӯпи тиллоӣ барои мавсими 2022-2023 низ сипарӣ шуд. Қобили зикр аст ки аз бошгоҳи Барселона бозингарони дастаи занона ва дигар намояндагон бо сардории президенти бошгоҳ Жоан Лапорта дар ин маросим иштирок доштанд. Собиқ футболбози Барселона Лео Месси бори 8-ум барандаи ин ҷоиза эълон шуд ки исми худро дар садри ҷадвали барандагони тӯпи тиллоӣ бо ҳарфҳои зарин навишт. Имрӯз оиди ин ва дигар хабарҳое ки ба Барселона рабт дорад баҳри шумо навор пешниҳод мекунем. Позаи ёнбошро гирифта бо нӯшидани чойи кабуд наворро то охир тамошо намоед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонусу $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Агар дар номинатсияи беҳтарин футболбоз байни мардон Месси беҳтарин гашта бошад, пас байни бонувон намояндаи Барселона соҳиби ин ҷоиза шуд. Айтана Бонмати барандаи тӯпи тиллоии соли 2023 гардид. Илова бар ин дастаи занонаи Барселона беҳтарин даста дар мавсими 2022-2023 эълон шуд. Бармегардем ба ҷоизаи Лео. пӯшида нест ки Месси Барселонаро хонаи худ меҳисобад ва маҳз дар ин даста худро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуда бо пироҳанҳои нилнурӣ баромад мекард. Рафтани Лео тавре нагузашт ки худи ӯ мехост. ҳолати бади даста нофаҳмоӣ бо президенти ҷадид Лапорта ва як рӯйхат мушкилиҳои дигар. Месси бори охир моҳи майи соли 2021 дар сафи каталониҳо баромад карда буд ки он бозӣ бо Селта дар варзишгоҳи холӣ бо сабаби ковид гузашта буд. Инак баъди сипарӣ шудани 2 сол, Месси бо баранда шудани тӯпи тиллоии 8-уми хеш майли баргузор кардани бозии хайрбодии худро кардааст. ӯ қайд намуд ки мехостам имкони хайрухуши дигаргунаро бо мухлисон дошта бошам. Вақте ман рафтам худро нороҳат ҳис мекардам, чун мо бо даста хотироти бузургеро бо ҳам дидему ҷашн мегирифтем. Ман ҳаққи хайрухуши сазоворе бо дастаро дорам. Барселона хонаи ман аст. Ман ин дастаро дӯст медорам. Агар бозии охирин баргузор шавад, бо камоли эҳтиром дар он иштирок хоҳам кард, қайд намуд Лео. барои хабарҳои дигари бардуруғ бошад, Лео дар саҳифаи инстаграмаш ишора намуд ки расонаҳо боз ба хабарҳои бардуруғ даст дада истодаанд ва онҳо беасос ҳастанд. Шумо чӣ дӯстон? Мехостед ки Лео бо даста бозии охирини худро доир кунад? Ҳеҷ набошад ӯ саҳми калон дар эраи бузурги Барселона дошт. Ҳамин хел не? хушхабар! бозингарони калидии Барселона ки бозиҳои муҳим аз қабили Эл Классикоро аз даст дода буданд, ба ҳайат қадам ба қадам шомил мешаванд. ду ним ҳимоятгари ҷавон ва асосии Барса Френки де Йонг ва Педри бо сабаби ҷароҳаташон тӯли чанд муддат аз майдон дур монда буданд, вале акнун хабар дода мешавад ки Педри пеш аз бозӣ бо Реал Сосидад иҷозаи иштирокро аз ҷониби духтурони даста мегирад. омадани ӯ ба гӯндаган сабукӣ медиҳад ва даста тактикаи ҳуҷумии худро боз ҳам беҳтар месозад. ҳолати де Йонг каме мукаммалтар буд. ӯ низ ин ҳафта эҳтимолан ба тамринҳои омодагӣ ба бозиҳои навбатӣ шомил мешавад, вале бозӣ карданаш каме суолбарангез аст. Жоау Феликс метавонад дар Барселона ҳадди аққал як мавсими дигар бимонад. Нимҳимоятгар аз Атлетико то тобистони соли 2024 бе ҳуқуқи харид иҷора гирифта шуда буд. Тибқи маълумоти Диарио Спорт, нилнориҳо наметавонанд ба хариди Жоау бо нархи 80 миллион евро ки мадридиҳо талаб доранд иҷоза диҳанд. дар робита ба ин идеяи боз як сол иҷораи Феликс пайдо шуд, аммо аллакай бо имкони харид. интизор меравад ки дар ин ҳолат Атлетико омода аст маблағи дархостшударо ба таври назаррас коҳиш диҳад. ба ақидаи роҳбарияти Барселона дар сурати созишномаи нав Феликсро бо нархи 20 миллион евро харидан мумкин аст ва чунин вариант ба назари онҳо ҳамаро қонеъ мекунад. алтернатива ин аст ки бозингарони ба Барселона он қадар ниёз надоранд, аммо Атлетикоро дӯст медоранд ба шартнома дохил карда шаванд. гуфта мешавад ки худи футболбоз намехоҳад ба дастаи собиқаш баргардад ва илова бар ин дар он ҷо ба ӯ умед надоранд. ба ҳар сурат то охири мавсим Барселона кори карданӣ нест ва онҳо анҷоми мавсимро интизор хоҳанд шуд. ба ҳамин тамом дӯстон, шумо метавонед бо обуна шудан дар телеграм канали мо аз ҳама хабарҳои муҳим сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. силка дар зери навор гузошта шудааст. то наворҳои оянда хайр.